салом бинандагони азиз, закӣ ва ҳушманди телевизиони Баҳористон. Ин барномаи фикри шумо аст ва тасмим гирифтем ки дар барномаи имрӯза вобаста ба рушди муассисаҳои томактабӣ ва фарогири кӯдакон ба он суҳбат кунем. бо иродату садоқатмандӣ дар барномаи имрӯза ҳузур доранд мудири кӯдакистони рақами 132 ноҳияи Фирдавсӣ Бунафша Абдураҳмонова, мудири кӯдакистони рақами 41 ноҳияи Исмоили Сомонӣ Рукадмо Менгинева ва мураббияҳо аз кӯдакистони рақами 17 ноҳияи Исмоили Сомонӣ Фарангиз Бобоҷонова ва ниҳоят бо иродат ҳузур доранд мураббияи кӯдакистони рақами 72 ноҳияи Фирдавсӣ Марҳабо Қудратова. якояки шуморо ба барномаи таҳлилии фикри шумо хушомадед мегӯем. Марҳамат, калиди суҳбат дар ихтиёри шумо аст. Мехоҳем ки шунавем. Нахуст руҷӯе кунед вобаста ба рушди муассисаҳои томактабӣ, зеро ин зинаи аввали таҳсилот барои кӯдак маҳсуб меёбад. муассисаҳои томактабӣ зинаи аввали таҳсилот буда он ба пешрафту такмили соҳаи маориф аз ҳар нигоҳ кӯмак мерасонад ва пойдевори таълиму тарбияро асос мегузорад. дар баробари ин муассисаи томактабӣ имконият медиҳад ки рӯҳан ва ҷисман кӯдакон ҳаматарафа инкишоф ёбанд ва барои ба мактаб рафтан омода гарданд. Марҳамат, ибрози назари шумо. дар муассисаҳои томактабӣ ин қадар шароитҳо бисёр аст барои ҳаматарафа инкишоф ёфтани кӯдак, рӯҳан, ҷисмонӣ ва тарбия кардани дар кӯдакон рӯҳияи ватандӯстӣ, ватанпарастӣ, дӯст доштани зотгоҳи худ, муқаддас доштани ҳар як муқаддасоти миллӣ. ин вазифаҳои муассисаи томактабӣ мебошад ки дар барномаи рангинкамон ва дар барномаи стандарти инкишофи кӯдак омода шудааст. Ташаккур. Ин фикри шумо буд. Бояд қайд кунем ки тибқи маълумоте ки айни замон дар дасти мо аст, дар ҷумҳурӣ 696 муассисаи томактабӣ, дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 26 муассисаи томактабӣ бо фарогирии 2073 кӯдак, дар вилояти Хатлон 159 муассисаи томактабӣ бо фарогирии 17419 кӯдак, дар вилояти Суғд 278 муассисаи томактабӣ бо фарогирии 42239 кӯдак, дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ 83 муассисаи томактабӣ бо фарогирии 9207 кӯдак, дар шаҳри Душанбе 150 муассисаи томактабӣ бо фарогирии 30232 кӯдак фаъолият мекунад. дар муқоиса ба соли 2021 21 муассиса зиёд аст. мехостем акнун назари шуморо вобаста ба фаъолияти марказҳои инкишофи кӯдак шунида бошем. ва ҳозирини арҷуманд бояд қайд намуд ки аз ҷумла дар шаҳри Душанбе 17 маркази инкишофи нутқи кӯдак фаъолият мекунад. мехостем назарҳоро шунавем. طبق ана ҳамон барномаи рушди таҳсилоти томактабӣ ки дар шаҳри Душанбе барои солҳои 2020-25 таъсис дода шудааст, мо муассисаҳои томактабӣ барномаи маркази инкишофи кӯдакро дар муассисаҳо ана ҳамон кӯдакое ки дар муассисаҳо ба таълиму тарбия фаро нагирифтаанд, ин як замимае мебошад ки ана ҳамон кӯдакҳоро дар охири моҳи май мо ба нақша мегирем ва кӯдакҳоро рафта аз хонаҳошон طبق анамон нақшаи муассисае ки дар барномаи рушд таъсис ёфтааст, анамон кӯдакҳое ки имрӯз ба фарогирии муассисаҳои томактабӣ ё ки фарогирӣ ба барномаи рушд ё ин ки маркази инкишофи кӯдак таъсис наёфтааст, мо онҳоро ҷалб мекунем, яъне ки рафта ба хонаҳои онҳо бо падару модари онҳо суҳбат мегзаронем, як меъёри муайяни синни соли ҳамон кӯдакро ки имсол омода мешавад ба мактаб, онро ба назар гирифта ва дар муассиса тибқи нақшаи муассиса бо онҳо корбарӣ мекунем ва аз ҳамон таълиму тарбияе ки акнун зинаи аввалро ба мактаб мемонад вогузор карда ба онҳо як нуқтаи ана ҳамин нуқтаи хурдака ки ҳам бошад ба фаро гирифтани мактаб онҳоро водор месозем. шароити имрӯза тақозо медиҳад ки кӯдаконе ки ба синфи якум ба масоили таълимӣ қабул карда мешаванд, на танҳо дорои маҷмӯи донишҷӯи малакаҳои муайян, балки дорои қобилияти фикрӣ дошта бошанд ва дониши муайян, балки дорои қобилияти тафаккури мантиқӣ дошта бошанд. аз ин рӯ мо бояд ки мо дар маркази инкишофи кӯдак онҳоро омода карда баъд ба мактаб омода кунем. чунки айни ҳол дар баъзе манотиқи кишварамон ҳаст ки
اون کودکانی که با تعلیم گرفته فرا گرفته نمیشوند این در دهات هست بیشتر اونها رو به مؤسسه‌های تو مکتبی فرا میگیرند و میتوانند که اونها به مکتب تعلیمی آماده کرده شوند. تشکر زیاد. یعنی شما با اون نظر استید که افزایش زیادی اهالی خصوصا از حساب کودکان و نورسان باز هم به ما دست نمیدهد که پورا با مؤسسه‌های تا مکتبی فرا گیریم کودکان را، چون که در اینجا آمار را ذکر کردیم نمیتواند که در جامعه 8 میلیونی ما کودکان نورسان را فرا گیرد و اساسا در شهر و ناحیه‌ها در دوردست‌ترین شهر و ناحیه‌ها سهم مرکزهای انکشاف کودک در تربیت و آماده کردن کودکان به مؤسسه تعلیمی نظر است. این زمان در مناطق کشور مرکزهای انکشاف کودک موجود هستند که در مکتب‌های تحصیلاتی میانه عمومی مرکزهای انکشاف کودک است که آن کودکانی که با تعلیم و تربیت تا مکتبی به کودکستان نآمدند، یعنی آنها رو پیش از مکتب رفتن، یک از 6 سالگی در آن مرکز انکشاف کودک در خود یعنی مؤسسه‌های تحصیلاتی میانه عمومی هست در شهر دوشنبه که ما با این مکتب‌ها نیز همکاری داریم و در آنجا نیز مربیه‌هایی به آن کودکان تعلیم می‌دهند که آنها از برنامه تعلیمی رنگین کمانی مؤسسه‌های تا مکتبی استفاده می‌برند و این در آنجا اصلا کودکانی فعالیت می‌کنند که آنها در مؤسسه تا مکتبی یعنی به کودکستان نآمدند و از همین سبب این یک کمک است به نمون پدر و مادر و مربی‌های معلمه‌های صنف‌های ابتدایی که کودکان از مرکزها در مرکزها فعالیت نموده برای به صنف یک رفتن آماده می‌گردند در آنجا. تشکر. واقعا هم درست قید کردید شما معلم عزیز که مرکز انکشاف کودک کمک میرساند به مؤسسه‌های تعلیمی و تا مکتبی و تا جای هم باشد حداقل دست چپ و راست نشستن و خیستن، راه رفتن با آموزگار سلام دادن را همین کودکان از خود میکند در مؤسسه تا مکتبی. میخواستیم نظرهای شما را فهمیده باشیم وابسته به بنیاد و به استفاده دهی مؤسسه‌های تا مکتبی زمان استقلالی مملکت. تا کدام اندازه موافقت میکنند همین مؤسسه‌های تا مکتبی که امروز در تمام شهر و ناحیه‌ها مورد استفاده میگیرند به سن سال کودک؟ چی نظر داره شما؟ در دوران استقلالیت خیلی که من گفته گذاشتم روز تا روز معارف ما پیش رفته ایستاده است و بسیار هم مؤسسه‌های تا مکتبی از تکنولوژی نوینترین یعنی که دستگاه الکترونی کامپیوترها ما استفاده میبریم در مشغولیت خود و این بسیار هم ساده است برای اینکه وقتی که ما این چیز را استفاده میبریم در مشغولیت‌های خود کودک از خود کردنش بسیار هم آسان است و ببینید که روز تا روز طلبات با مؤسسه‌های تا مکتبی بسیار شده ایستاده است برای اون که در دوران استقلالیت شرایط باز هم پیش رفته ایستاده است و ما میتوانیم گفته که محض کودکستان ها ته کرسی تعلیم و تربیت و در انکشاف همه طرفه کودک مساعدت میکنه و من بسیار هم خرسند هستم که کودکان ما در بسیار آزمون ها جایهای نمونوی میگیرند و این به ما نشان میدهد که یعنی اون که ما در دوران استقلالیت زندگی میکنیم و پیش رفته ایستاده ایم. تشکر. مرحمت اندیشه بعدی. ما اولا سپاسگزار میشیم به آن همین اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملتمون که امروز چقدر آن مؤسسه تحصیلات تا مکتبی زمانوی رشد یافته ایستاده است و کودکان ما در دوران استقلالیت ببینید که با چنین مؤسسه تا مکتبی قدم نهاده شروع میکنن به آن همین تعلیم و تربیتی که زمانوی هست و پیش میروند از همین دوران استقلالیت. ما همچون راهبران مؤسسه ها میکنیم صفت تعلیم و تربیت در نمی روحیه. 2 سال اخیر است که آزمون دانو یک رفته ایستاده است در سراسری همین ساحه تا مکتبی خطا نکنیم در تمام جمهوری رفته ایستاده است. میبینیم که کودکان تا اندازه فکر خود رو خیلی آزاد گفته داده میتوانند و از تمام نازکی‌های همون برنامه هم گیریم هم
пурсемам ва ё хато накарда ба мисли тақлидкорӣ якояки онҳоро чун дар машғулиятҳои математика бошад ё ин ки адабиёти бадеӣ бошад, саводомӯзӣ бошад, расмкашӣ бошад, шеъру сурудхонӣ бошад, ягон таи ҳамон танқисӣ намекашам. ҳамаи онҳо фикри худро озодона гуфта метавонам. Ин ҳам яке аз анамон омилҳое ки мо соҳаи томактабиро пеш мебарем. кӯдаке ки дар ҳар як озмунҳои донояк иштирок мекунанд, ин таҳкурсӣ ба масоили таълимӣ аст, чунки онҳо вақте ки ба синфи якум мераванд, онҳо акнун онҳо омода ҳастанд ки дар ҳар як озмунҳо иштирок намуда фикри худро озодона талаффуз карда баён карда тавонанд. ташаккури зиёд муаллимаи азиз, аз озмунҳо сухан кардед шумо. Воқеан ҳам шукронаи даврони соҳибистиқлолӣ ва асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон кардан лозим аст ки имрӯз бо ибтикороти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва саҳми бевоситаи пешвои муаззами миллат имрӯз тамоми муассисаҳои таълимӣ ба худ як озмун доранд, ба худ як сабқат доранд, ба худ як санҷиши назар доранд. Чуноне ки шумо қайд кардед, баргузории озмуни донояк воқеан ҳам ки мо инъикосгар ҳастем, таваҷҷӯҳ мекунем, назар мекунем, воқеан он кӯдакон дар назди мураббиҳои худ, дар назди мудирони кӯдакистонҳо, дар назди вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷуръати баланд ибрози назар мекунанд ки ин ҳам бевосита саҳми шумо мураббиёни азиз, саҳми кормандони соҳаи томактабии кишвар аст. Акнун маълима шумо гуфтед ки техникаи нав не техникаи навтарин. шунидан кай бувад монанди дидан ва ин гуна ҳам ҳаст ки имрӯз кӯдак дар баробари оне ки гургро омӯзгор тасвир мекунад, говро тасвир мекунад, сагро расмашро тасвир мекунад ва бевосита овозро, садоро мешунавад. Мехостем вобаста ба ин назар карда бошед. ҳар як машғулияти мо ба сину сол тақсим карда шудааст ки аз барномаи рангинкамон мо истифода мебарем. мас барномаи рангинкамон ҳаст ки ба мо кӯмак мерасонад. вале мо мураббиён аз тарафи худ эҷодкорӣ ва вақте ки мо бо кӯдакон кор мекунем, ҳунарманд мешавем. вақте ки бо кӯдак бо меҳр гап мезанӣ, ба ҳамон ту ба нақш медароӣ, кӯдак бовар мекунад. ӯ тақлидкор аст кӯдак. вақте ки кӯдак тақлид мекунад ба ту, он чизе киро мебинад, ҳамон чизро мегӯяд ва фикри худро озодона, яъне ки фикрашро баён мекунад. дар машғулиятҳои шиносои бо муҳити атроф, саводомӯзӣ, ташаккули тасаввуротҳои оддитарини математика, гулмонӣ, суробсозӣ ки ба ҳар як гурӯҳ дар миқдори муайян ҷудо карда шудааст ва он бо соатҳо ҳам ҷудо карда шудааст. масалан суробсозиро мегирем ки ин бисёр машғулияти ба кӯдак, диққати кӯдакро ба худ ҷалб мекунанд. онҳо вақте ки суробро мегиранд ва чизи аз рӯи барнома чизи ёне ки мо мегӯем ки чиз дилхоҳатонро месозед, ё ин ки имрӯз мо месозем, он мевае, он сабзавоте ки мо дидем ё пешдар дар машғулияти инкишофи нутқ гузаштагӣ будем ва дидед, имрӯз бо дастони худ онро бояд бисозед, бо панҷаҳои худ ва бо рангҳои ба нури худ. вақте ки кӯдак онро ба худ мегирад ва месозад, бисёр ҳам ин кори аҷоиб аст ва кӯдак рӯз то рӯз ҳавасманд мешавад. яъне он ки ин худи аз мураббия вобастагӣ дорад ба эҷодкориш. масалан дар машғулияти саводомӯзӣ мо метавонем ҳар овоз ва калима, яъне он ки офтоб, боз расми офтобро тасвир кунем. ин дар 3 моҳи аввал ҷамъбаст карда мешавад ки дар ҳар як 3 моҳи аввал бояд мураббия бо кӯдаконаш кор кунад. ташаккур, саломат бошед. мо сар задем ба омӯзиши соҳаи муассисаи томактабӣ дар барномаи рангин камол. ҳамон гуне ки шумо гуфтед, дар ҳамон доскаи электронӣ, дигар презентатсияҳо нест ва ин эҷодкорӣ, аз эҷодкорӣ худи мураббия вобастагӣ дорад. мехостем акнун вобаста ба масъулияти мураббия суҳбат кунед. муассисаи томактабӣ ин барои омода намудани кӯдак ба мактаб, яъне ёрӣ расонидан, ёрии ба падару модар ки кӯдак бояд ба мактаб омода бошад, дар амин вазифадор аст ва барои ба ин мақсад ноил гаштан бояд ки мураббӣ масъулиятшинос бошад, эҷодкор бошад ва тавонад ки кӯдакро ҳама тарафа барои ба мактаб рафтан омода намояд ва мураббӣ бояд ки ҳамеша
аз болои худ кор намояд ва он чизеро ки барои кӯдак қобили қабул аст, яъне ки якранг набошад, машғулиятҳо бояд шавқовар бошад, ба тариқи бозӣ гузаронида шавад ва айни замон ки асри 21 асри замони техникаву технология аст ва мураббияҳо пайваста кӯшиш менамоянд ва дар ҳамаи муассисаҳои томактабӣ ҳозир доскаҳои электронӣ ҳаст ки мураббӣ дар вақти чанд сол қаблтар агар муқоиса намоем, барои як аёнияти намоишӣ мураббӣ чӣ қадар заҳмат мекашид ки аёнияти намоиширо чӣ тавр дастрас кунад то ба кӯдак шавқовар бошад ва як чизро чанд маротиба ҳам мо нишон медодем ва ҳозир бошад мо аз интернет истифода мебарем ва барои ҳар як машғулият чизи навро мегирем. Барои кӯдак вай нав аст ва барои вай қобили қабул аст, ҷолиб аст, вай диққати ӯро бештар ҷалб мекунад ва ба тариқи анамун доскаҳои электронӣ, агар доскаҳои электронӣ ҳам дар баъзе гурӯҳҳо набошад ва ойнаҳои нилгун, яъне телевизорҳои калоне ҳаст ки дар он ҷо ба воситаи компютер ва ё флешкартаҳо мо ҳамаи чизҳои навро ба кӯдакон нишон дода метавонем ва инро ҳам мураббие метавонад ки эҷодкор бошад ва ба анамин технология ва техникаҳои ҳозиразамон сару кор карда тавонад, яъне аз компютеру аз шабакаҳои интернетӣ истифода бурда тавонад. Ташаккури зиёд маълима. Марҳамат, андешаи баъдӣ бошад. бештар мо худи роҳбарон дар муассисаҳои томактабӣ сахтгирам бигем хато намекунем, чунки агар мураббиёи соҳаи томактабиро мо каме бо ана ҳамин диққаташонро бо гузарондани озмунҳои касбияшон, бо гузарондани ана ҳамун озмунҳое ки дар муассиса мегузарад, хоҳ аз ҷониби мураббия бошад, хоҳ аз ҷониби ана ҳамун тифлакон бошад, мо бештар диққати онҳоро ҷалб мекунем ба ана ҳамун техникаи муосир. Сол то сол ана ҳамин соҳаи зинаи таҳсилоти томактабӣ рушд ёфта истодааст. Бинобар ҳамин пайваста озмунҳо ташкил мешавад. Аввалан даври ноҳиявӣ, баъдан даври шаҳрӣ, баъдан даври ҷумҳуриявӣ. Худ гуфта метавонам ки дар муассисаи худ ман тӯли анамин 7 соли кор кардам. 2 мураббие ки имсол 2019-20 ғолиби озмуни ҷумҳуриявӣ шуда гузашта буд мураббия. айни ҳол дар инҷо ҳузур доранд ва имсол бошад мураббия Саидова Маликаро пешниҳод кардем ки дар озмуни даври ноҳиявӣ ҷои аввал сазовор гашта буд. Ана ҳамун худ ба анамун худ эҷодкории худ, ба ана ҳамун тақлидкории худ, ба анамун навоварӣ сохтани худ он дар шаҳру дар ноҳияву дар ҷумҳурӣ сазовори ҷойҳои аввал дониста шуд. Ташаккури зиёд. Мо низ бевосита Марҳабо Қудратоваро ба барнома даъват кардем, чунки аз дид шӯрнокӣ ва ҷаҳонбинии худ барои мураббиёни тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ гуфта бошанд ва инҷо аҳён анамон навгониҳои худро зикр карда истоданд. сабаб дар чи аст ки то ба ҳанӯз равоншиносон дар муассисаҳои томактабӣ нақши муассир надоранд. дар ҷомеаи имрӯза бе фаъолияти равоншинос фикр мекунам ки кор пеш намеравад ва равоншинос муассисаи томактабӣ на танҳо бо кӯдакони синни томактабӣ кору фаъолият менамояд, ӯ бо падару модарон низ кор мекунад, бо ҳайати кормандони муассиса фаъолият менамояд. дар муассисаи мо низ равоншинос фаъолият менамояд ва дар машғулиятҳо иштирок намуда бо кӯдаконе ки дар машғулиятҳо каме қафомондагӣ доранд ва бо мураббияҳое ки дар муошират бо кӯдакон каме бо онҳо низ равоншинос кор мебарад, суҳбатҳо мегузаронад ва дар маҷлисҳои умумии падару модарон ё дар машғулиятҳои гурӯҳӣ равоншинос фикру ақидаи худро баён менамояд. Ташаккур, саломат бошед. ман низ аз анамин минбари баланди андеша ба масъулини соҳаи маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод мекунам ки ҳамин гуна як озмун миёни равоншиносони муҳтарами мо, хоса он равоншиносоне ки дар муассисаҳои томактабӣ кору фаъолият мекунанд, озмун бошад, корашон ҷонок шавад. Марҳамат маълима, андеша доред шумо? барои равоншиносо бисёр семинару машвиратҳои бисёр ҳам ташкил карда мешавад. барои пеш бурдани кори худ бояд равоншинос рӯҳи равонии кӯдакро аз худ кунад. вақте ки вай аз дари кӯдакистон медарояд, бояд ӯ бо падар, бо модар ва худи ҳамон кӯдак суҳбат намояд. вақте ки вай гирья мекунаду ба кӯдакистон мебояд ва аз сар то бегоҳ бояд гирья накунад. аз тарафи равоншинос бояд фаҳмад ки барои чӣ кӯдак гирья мекунад ва инҷиқӣ мекунад. дуруст. баъзе вақт мешавад ки дар хона аз бегоҳ то соатҳои 2 ва 1 шаб бо телефон бозӣ мекунад, бо телефонҳои мобилӣ. вақте ки ба кӯдакистон мебиёд, кӯдак
хуб рафтагӣ нест ва Бале. барои ҳамин инҷиқӣ мекунад. дуруст. равоншинос бояд аз ҳамон вақте ки кӯдак ба кӯдакистон медарояд, Бале. бояд аз ҳамон фаҳмад. дуруст қайд кардед. Боз ҳам- китобҳои бисёр ҳаст барои мисол Офарин. маълимаи нарзуллоева дар донишгоҳи омӯзгорӣ ва карде боз маълимаи муҳтарам Наргиз ҳастанд ки ва касам китобҳои бисёр биби ҳафиза маҷидова. маҷидова ҳастанд. боз ҳам масъулияти худи анамон равоншинос аст ки бояд ки чӣ гуна бо кӯдак кор кунад. Шумо зикр кардед масалан агар ки кӯдак давоми рӯз гирья мекунад, барои чӣ то ба ҳанӯз падару модари он даъват карда намешавад ки машварат гузаронида шавад. Агар фарзанди ман гирья намекунаду ба боғча меравад, барои чӣ кори ман, фаъолияти ман намуна барои дигар падару модарона бошад. марҳамат маълима. бисёр кӯдакон ҳаст ки вақте ки якумин бор ба боғча мебиёянд дар ҳолати гирья инҷиқӣ кардан ин мутобиқшавӣ дорад. Дар байни як ҳафта мо бояд ки бо кӯдакон мутобиқ шаваду дар ҳамон боғча ва дар ин роҳ бештар равоншинос кор мекунанд, чунки вақте ки равоншинос барое ки 25-30 нафар кӯдак ҳаст, мураббӣ метавонад ки дар он вақт ба кӯдак дуруст фаҳмонда натавонад. Ва дар ин ҷо ҳаст равоншинос ки ҳастанд, дар он ҷо равоншинос бо он кор мекунад ва фаъолияти ва кӯдакро, рӯҳияи кӯдакро ба ҳамин боғча вақте ки вай дуруст дарк мекунад ва дар он ҷо метавонад ки кӯдак дар ҳамин як ҳафта мутобиқ шаваду ба боғча бояд гирья ба боғча биёяд. Ва ба падару модаронам ҳамин равоншиносо гап мезананд, чунки ҳар як падару модарро дар ба муносибати ҳаст ки кӯдакони модароне ҳастанд ки дар рафтори писари худро намедонанд. дуруст. пеш аз он ки ба боғча мебиёянд, бисёри падару модарон ҳаст ки як савола медиҳад, барои чӣ кӯдаки ман ба боғча мебиёяд гирья мекунад. Бале. дар ҳамин вақт бояд ки ба ҳамон модар дуруст тарзи дуруст фаҳмонда тавонистани ҳамин равоншинос аст ё ки мураббие ки аз ӯҳдаи ин кор мебарояд. яъне аз гуфтаи шумо бармеяд ки имрӯз вақте он расидааст ки падару модарони муҳтарами мо низ ба назди равоншиносон рафта маслиҳатҳои равониро ҷиҳати таълиму тарбияи кӯдакон омӯзанд, асҳуд кунанд. акнун оҳиста оҳиста қадам мондаед шумо сари масъалаи муҳим, ин ҳам бошад масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи анамин кӯдакон, фарзандон. марҳамат маълима. қонуни мазкур инъикос медиҳад ки мо имрӯз таълиму тарбияи хешро ҷонок созем. аввалан дар ҳамин таълиму тарбия пеш аз ҳама анамо қонунгузор қонуни масъулияти падару модарро инъикос ёфтааст ки имрӯзҳо бошад падару модарҳо барои қонуни мазкурро дарҷ кардану фаҳмидан бояд як нав онро варақ зананд. бале. баъдан таълиму тарбияи хеш ин аз кӯдакистон навобаста дорад, на аз мактаб вобаста дорад. аввалан таълиму тарбия худ аз анамо оила, анамо падару модар, зинае ки кӯдак тавлид мешавад чашм мекушояд, рӯ ба анамо хонавода мезанад. онҳо бояд аввал падару модари худро мешиносанд, баъдан акаву бародару хоҳару биби бобои худро мешиносанд, баъдан мактабу ё ки соҳаи томактабию, баъд мактабу баъд дигар муҳити гирди атроф. ҳоло ки мо дар қарор гирифтем дар таълиму тарбия, ман дар анамин оилаҳои ҷавоне ки имрӯз нав хонавода ташкил мекунанд гуфтанӣ ҳастам ки таълиму тарбияи хешро аз анамо хонаводаи хеш, аз ана ҳамон рӯҳияе ки падару модар имрӯз беаҳамиятӣ мекунанд дар фарзанди худ. во хӯрдани падару модар аз ҳамон ҳудуди муассиса аллакай гуфта метонем ки ҳамон падару модар беаҳамият нисбати фарзанди худ аст. офарин. баъдан онҳоро бурда ба анамон қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон, қонуни маслиҳати падару модар шинос мекунем, баъдан ба равоншиноси муассиса, баъдан ба мураббӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронем ки як муассисаи томактабӣ кӯдакро ба таълиму тарбия фаро намегирад. дуруст. инам ки бошад ҳамон дуруст тарбия кардани анамо хонавода, баъдан кӯмаки мо, кӯмаки мактаб, баъдан анамо муҳити гирду атроф ба воя мерасонад. дуруст, ташаккур. маро падару модарони азиз бубахшанд, маъзарат мехоҳам, лекин анин маҳаки асосии худи оила аст. мактаб, муассисаи томактабӣ, таҳсилоти миёнаи умумӣ, мактабҳои олӣ ангезаҳоянд ки аз ҳар тараф онҳоро назорат мекунанд, аз ҳар тараф бозам ба роҳи таълиму тарбияи дурусти фарзанд чӣ кор мекунанд, назорат мекунанд. агар маҳаки асосӣ нест, агар пойдевор нест, ҳар қадаре ки мо ангеза кунем он рафта меафтад.
تشکر مرحمت معلم. ما در برنامه تعلیمی خود هر روزهای جمعه صحبت داریم با پدر و مادران. کودک از کودکستان به خانه می رود، باید پدر و مادر بپرسد که تو امروز چی رو آموختی بچه جان، یا کدام افسانه رو از خود کردی یا کدام حرف رو. نه که ما تلفنی موبیلی رو دهد و توشین من کارهای خانه‌ام رو کنم. نه، قرصک از دو طرف می شود. وقتی که پدر و مادر او رو با شعرهای وطن دوستی، یعنی که شعرهای مادر ما می دهیم به پدر و مادران که از خود کنند، ما در کودکستان کار میکنیم. ولی اینکه وقتی که پدر و مادر باز در خانه کار میکنند، این بسیار هم خوبتر می شود. و اون کودکی که به کودکستان می رود و اون کودکی به کودکستان نمی رود فرق بسیار دارد. درست، تشکر، سلامت باشید. مرحمت معلم. یک چیز دیگر را قید کردن لازم است که در اینجا هر یک کودکستان، هر یک مؤسسه تعلیمی درهای گشاد دارد. درست. از پدر مادران همه وقت ما گفته میگذاریم که درهای گشادی ما برای اون است که اونها میتوانند که با مربی، با کار و فعالیت همون کودک است، خواننده هست، اومده اشتراک کرده در همون مشغولیت ها یا که درسایی که مکتب هستند اشتراک کرده، از فعالیت اونها دیدن کردنشون لازم است. چون که حاضر معلم خوب گفتن که پدر مادر در اینجا نقش اساسی رو پدر مادر اجرا میکند. از این رو در وقت نقش اجرا کردن باید که قرصک از دو طرف میشد. برای همین میتوانند که در همه مشغولیت ها و درس اشتراک کرده بینن و از نگاه خود به هوتیان به مربی و به همون کارمندای مؤسسه تعلیمی تا مکتبی. مرحمت معلم. ما چون هر ساله در نقشه مؤسسه تا مکتبی با نقشه گرفتیم که در یک سال 2 مرتبه نقشه سالانه مؤسسه تعلیمی با نقشه گرفته می شود و وخوری ها با پدر و مادران و طبق همون نقشه مؤسسه در یک سال 4 مرتبه مجلس گروهی پدر و مادران گذرانده می شود که عین حال ما به صبرانه همون پدر و مادر رو در این مجلس ها انتظار می شویم و خطای هم نکنم و همین با طریق SMS باشد، با طریق همون گروهی باشد با آنها می رسونیم که سنه مثلا 20 همین وقت مجلسی پدر و مادران گذرانده می شود از جانب گروهی مثال میانه یا گروهی خرد یا گروهی آمادگی به مکتب. همون برد و باخته که از صفتی از طرف همین مربیه و از طرف تعلیم و تربیه کودکان آنها واگذار می شود، همون با نقشه گرفته طبق نقشه مؤسسه با آنها فهمانده می شود که چقدر همکاری کنند با مؤسسه و همون قدر صفت تعلیم و تربیه جانب می شود. تشکر، سلامت باشید. می‌خواستم اکنون نظر شما را وابسته به نقش بازی در تعلیم و تربیت جسمانی و روحی کودک شنیده باشید. فعالیت اساسی مؤسسه تا مکتبی این خود بازی است و کودک تنها طریق بازی با واسطه بازی بیشتر دانش و ملکه و مهارت را از خود میکند و در مؤسسه های تا مکتبی بیشتر ما با کودکان بازی های سیر حرکت، بازی های دیداکتیکی، بازی های نقشدار و استفاده میبریم و بازی در نوبت خود بود بازی ها در مؤسسه تا مکتبی به 2 گروه جدا شدند که این بازی های ایجادی و بازی های قاعده‌نوک است و در رفت بازی کودک بیشتر آن چیزی که در مشغولیت همه روزه اگر ما استفاده بریم و کودک چخیل قبول میکند و وقتی که ما این همین موضوع رو به طریق بازی میگذرانیم الکی قبول کردن کودک تماما دیگر است و بازی ها بیشتر به نطق کودکان اهمیت زیاد دارد. وقتی که بازی های سوژتی نقشدار مؤسسه تا مکتبی گذرانده می شود کودکان الکی فکر خود را بیان میکنند، یعنی نطقرانی آنها الکی دیگر می شود و فکر میکنم که در همه مشغولیت ها بازی باید گذرانده شود و بازی های کم حرکت در آغاز مشغولیت ها و در رفت مشغولیت های تربیت جسمانی باشد.
ҳама вақт бозиҳои серҳаракат гузаронида мешавад. ташаккур, ин фикри шумо буд. марҳамат. андеша аст? фаъолияти пешбарандаи муассисаи томактабӣ ин фақат бозӣ аст. агар бозӣ набошад, кӯдакҳо он қадар сифати таълиму тарбияро дарк намекунанд. онҳо ба воситаи бозӣ, ба воситаи ан ҳамун ҷаҳидан, паридан, масалан мегирем ан ҳамун машғулияти тарбияи ҷисмониро ки беҳад кӯдакҳо дӯст медоранд, барои он ки барои онҳо як шавқовар, завқовар мегузарад. чӣ гузаштан аз марра, чӣ гузаштан аз тӯбҳо, чӣ бозӣ бо тӯбҳо, чӣ бозӣ бо ан ҳамун давраҳое ки дар тарбияи ҷисмонӣ ҳасту бозиҳое ҳаст ки дар кӯдакистон ан ҳамун тарбиятгирандагон бештар дӯст медоранд ан ҳамин варзишро ки тарбияи ҷисмониро ки дар он бештар ҳаракат мекунанд. дар кӯдакистонҳо дилхушиҳоям гузаронда мешавад ки дар онҷо бозӣ ҳаст, бозӣ бо мусиқӣ. вақте ки кӯдак бозӣ мекунад бисёр озод аст. вақте ки кӯдак бозӣ мекунад вай ба ягон кас нигоҳ намекунад, вай дар афсонаи худ бозӣ мекунад. вақте ки мо дар дилхушиҳо бозиҳоро мегузаронем, хеле ки маълима таъкид кардан, кӯдак ҳаматарафа инкишоф меёбад, нутқ ва ҷисман, рӯҳан ва ба пеш меравад. ташаккур мегӯем ба нами телевизиони Баҳористон ки бесаброна бештар офарин мегузаронад ба нами кӯдакҳои мо бештар анами офарин ба офарин вақте ки ба офарин нақш бозӣ мекунанд, дар офарин варзиш мекунанд, вақте ки бозиҳо пай дар пай онҷо тақсимот мешавад, чӣ қадар рӯҳияи дигар мегиранд онҳо, чӣ қадар як хурсандӣ дар чеҳраи онҳо дида мешавад ки ҳамин пайваста ҳамкорӣ бо телевизиони Баҳористон ҳама вақт ҳамин соҳаи томактабӣ дорад. ташаккур, саломат бошед. сипосгузор ҳастем ки шумо нақши телевизиони Баҳористонро дар таълиму тарбияи кӯдакон зикр кардед. то имрӯз телевизиони Баҳористон барномаи бисёрсолаи офарин ману модарам бо ҳам меёбем, барномаи донояк ва чандин барномаҳоро бо ҳамроҳи албатта тарбиятгирандагони муассисаҳои томактабӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат пешниҳоди бинандаи азиз мегардонад. дар болотари сухан шумо қайд кардед аз баргузории озмуни ҷумҳуриявии мураббии сол. мехостем каме равшанӣ андозем. ҳамасола дар шаҳру ноҳияҳои кишвар озмунҳои касбӣ, мураббияи сол, муаллими сол шуда мегузарад ва мақсад аз баргузории ин озмунҳо дарёфти таҷрибаи пешқадам ва паҳн намудани таҷрибаи ӯ. мушаххасан шумо чиро дарёфт кардед? бо низомномаи вай мо аллакай шинос ҳастем. иштирок дар ин озмунҳо омӯхтан аз таҷрибаи ҳамдигар ва баъд аз озмун боз мешавад ки паҳн кардани таҷрибаи азхудкарда ба дигар мураббияҳои ҷавон дар рафти семинару барномаҳои омӯзишие ки бо мураббиён шуда мегузарад ва мо ҳамчун иштирокчиёни озмун бо онҳо тавсияҳо медиҳем ва аз рафти озмун онҳоро шинос менамоем. дар ан ҳамин рафти озмун ман худ бесаброна мудири муассиса будам. ин кас мураббияи мо буданд ки мо дар онҷо ширкат варзидем бо ҳамдигар ва дар онҷо аз вилояти Суғд, аз вилояти Бадахшон, аз вилояти Тобеи Марказ, аз вилояти Хатлон, аз вилоятҳо шаҳри Душанбе иштирок карда буданд. онҳо ҳар кадом мехостанд рақобати байни якдигарро онҷо ба дар сатҳи ҷумҳуриявӣ бениҳоят рақобат сахт меравад ва ҳар ке мехоҳад ки ғолиб дониста шавад. ҳамун сол нав фуруғи субҳи доноӣ тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба тафсир расида буд. мо як китобе дар онҷо таҳия карда будем аз ҷониби мураббиҳо ки ан ҳамун дастраси тамоми мураббиҳо гашт ва худи ҳамун вилоятҳои дигар ҳам дар он диққати ҷолиб доданд ки китоб фуруғи субҳи доноӣ ном дошт. не ки ҳар як варақи китобро ҳуй мекардем, тамоми намуди машғулиятҳо дар онҷо дарк шудагӣ буд. расмкашӣ буд, инкишофи нутқ буд, адабиёти бадеӣ буд, тамоми машғулиятҳое ки аз тарафи муассиса, аз тарафи мураббӣ гузаронида мешад дар ҳамун китоб номи китоб не ки фуруғи субҳи доноӣ ном дошт ва аз тарафи вилояти Суғд бошад дар онҷо анҳо як робот доштанд ки машғулиятро диққати кӯдакҳоро ан ҳамун робот чӣ сухане ки мураббия суханварзӣ мекард, робот айнан ҳамунро такрор мекард. ҳамин озмунҳо бештар ҳамин диққати мураббиёро ба якдигар ҳамун диққаташонро ҳам ҷалб мекард, ҳам касе аз онҳо ғолиб барояд гуфта чӣ қадар талош меварзиданд. хусусияти озмун ҳам ҳамин ҳаст. ва итминон дорем ки муаллимаи азиз акнун ба сохтани анамун робот машғул ҳастанд. бале, манам иштирокчии озмун будам ва дар ин озмун мураббия боз ҳам
ҳушёртар мешавад, зирактар мешавад, боз ҳавасмандӣ пайдо мешавад. вақте ки меравед ба пеш меред ва мебинед ки аз дигар таҷрибо аз худ мекунед ва ҳамин гуфта мо гузард мефаҳмем ки бо технологияи навтарин ва нав истифода мебарем, боз ҳаваси мураббие бисёртар мешавад ва бо он чи ки аз худ карда буд ба дигар мураббиҳо бояд ҳамон чизро расонад. дониши мо зиёд мешавад. он чизе ки мо намедонистем боз бисёртар ҳам аз худ кардем, боз бо адабиётҳои нақшинос шудем, яъне он ки дигар бо дигар одамо дӯстӣ пайдо кардем. ташаккур, саломат бошед. шумо қадам ба қадам гумон мекунам ки бо мураббия будед ва бевосита иштирокчии озмун дар шакли ғоибона будед. ташаккур барои иродат, ташаккур барои садоқат, ташаккур барои оне ки нисбат ба соҳаи томактабӣ инқадар таваҷҷӯҳ доред. ба ҷои охир сухан чӣ гуфтанӣ ҳастед? мавзӯе ки мо пешниҳод кардем то кадом андоза саривақтӣ буд? тамоми мавзӯъ паҳлӯе ки шумо имрӯз нишон додед, имрӯз гирифтед дар инҷа муҳокима кардем моҳон, ин ҳама ҷолиб аз ҳамин нуқтаи таълиму тарбияи томактабӣ буд. дар фаро гирифтани анамун сифати таълиму тарбия ба муассисаҳои томактабӣ буд. мо хуб дарк кардан, ба фикрам инҷа нишастагиҳо ҳама ҳамсухани якдигар буданд ва хуб дарк карданд ки имрӯз чӣ қадар пешравиҳо аст ва то рафт сифати таълиму тарбия хуб мегардад. ташаккур. бинандаи азизи мо низ дарк кард, фаҳмид? албатта ҳар як бинанда вақте ки то худ мегӯянд ки худ агар набинад ва андешаи худро гуфта наметавонад, чунки ҳар як дар ин ҷо барои падару модаронам гуфта гузаштем, бояд ҳар як падару модар доимо пайваста бо ҳамин муассисаҳои томактабӣ ҳамкори худро дуруст барҳамонанд ва доимо дар байни ҳамон мураббӣ ва муассисаи томактабӣ бошанд ва аз кору фаъолияти онҳо бохабар бошанд. донояке ки ҳамасола мо мегузаронем, албатта мебинем ки ҳамасола мураббиҳо кӯшиш менамоянд ки кӯдакони онҳо ҷои сазоворро насиб гардонанд ба онҳо. албатта ин хуб аст. бештар ҳар як мураббӣ кӯшиш мекунад ки фикру ақидаи худро дода тавонад ё ки кӯдаке ки пешниҳод мекунад дар ҳар як озмун иштирок карда фаъолияташро ва дар иштирок кардани онҳо як ҷои сазовор гирифта тавонанд. албатта ташаккури зиёд ба шумо ки чунин барномаро ташкил кардед. ин барнома ман боварӣ дорам ки охирон нест ва метавонед ки ҳама вақт ҳамин кормандони муассисаҳои томактабӣ иштирок карда фикру ақидаи худро гуфта тавонанд. дуруст қайд кардед. ин барномаи аввалину охирин нест. мо дар нашрҳои баъдии барномаи таҳлили фикри шумо бо даст додани имконият мураббия ва мудирони кӯдакистонро аз дигар шаҳру ноҳияҳо ҷалб мекунем ва шумо тариқи оинаи Нилгун мушоҳида мекунед, тамошо мекунед. марҳамат. оид ба баргузор намудани озмунҳо, озмуни донояк ва ё чи озмуни мураббии сол бошад, аз тарафи ҳукумати шаҳри Душанбе, хоса аз тарафи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, мураббияҳое ки дар озмунҳо иштирок мекунанд ва фаъол мегарданд, бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ карда мешаванд ва имсол ба кӯдаконе ки дар озмуни донояк иштирок карданду ғолиб баромаданд, ба мураббияҳои онҳо низ бо тӯҳфаҳо онҳо низ қадрдонӣ карда шуданд, ки фикр мекунам ин як ба мураббиҳо як рӯҳияи дигар мебахшад ва онҳо дар шавқмандӣ онҳоро ба касби худ зиёд мекунанд ва онҳо низ кӯшиш менамоянд ки дар анамин гуна озмунҳо кӯдаконро омода созанд ва кӯдакон низ муваффақ гарданд. ташаккур, саломат бошед. марҳамат. барои пешравии мураббияҳо ва кормандони соҳаи маориф бисёр ҳам диққати бисёр ҷалб карда шудааст. бо тӯҳфаҳои пулӣ қадрдонӣ карда мешавад. ташаккури бисёр. аммо аз тарафи худ бошем мураббияҳо мо кӯшиш мекунем ки кӯдаконро дар рӯҳияи ватанпарастӣ, ватандӯстӣ, дӯст доштани зодгоҳи худ ва дар оянда барои ватани худ хизматҳои бисёр ҳам шоёна кардан тарбия ва таълим диҳем. ибтикороти раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ дар заминаи дастгириҳои певоситаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва саҳми бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллипешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст ки шумо мушоҳида мекунед. дар дигар озмунҳо бо маблағҳои пулии калон омӯзгор
طرفدارانро мураббиҳоро худи хонандагонро қадрдонӣ мекунам ки ин боиси ифтихору хушнудии мо шумо аст. мураббӣ дар озмуни мураббии сол ёки мураббии Тоҷикистон иштирок мебарзад, қадрдонӣ карда мешавад аз тарафи раиси шаҳрамон, қадрдонӣ карда мешавад аз тарафи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, қадрдонӣ карда мешавад аз сарроисати маориф шаҳри Душанбе, қадрдонӣ карда мешавад аз мақомоти иҷроии ҳукумати давлати ноҳия, қадрдонӣ карда мешавад аз мудири маорифи ноҳия Фирдавсӣ. Бинед ки чӣ қадар қадрдонӣ бо алочии маориф, бо алочии фарҳанг баланд мекунанд ан ҳамон мураббиё ки ин қадар як нозукии хело ҷолиб ҳам дорад. Ва бояд ки мураббӣ як самимияти худро, як эҳсонкорӣ, як ан ҳамун дарк кардани ан ҳамин касби худро бештар ҳимоя кунад. Ташаккур, саломат бошед. Мо низ боз мушоҳида кардем ки қадрдонӣ карда мешавад аз ҷониби мудири муассисаи Томак. ташаккури зиёд ҳозирини арҷуманд, бинандагони азиз, шумо барномаи таҳлилии фикри шуморо аз телевизиони Баҳористон тамошо кардед ва иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо буданд мудири кӯдакистони рақами 132-юми ноҳияи Фирдавсӣ Бунафша Абдураҳмонова, мудири кӯдакистони рақами 41-юми ноҳияи Исмоили Сомонӣ Рукатмо Менгиниева, сармураббияи кӯдакистони рақами 72-юми ноҳияи Фирдавсӣ Марҳабо Қудратова ва мураббия аз муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 17 ноҳияи Исмоили Сомонӣ Фарангиз Бобоҷонова. хуш омадед. Дар воқеъ бинандагони азиз, ҳозирини арҷуманд, фарзанд, тифли навзод ан ҳамон саҳифаи тозаеро мемонад ки агар мо дохили онро ҳар гуна хат кашем, ҳар гуна роҳро барои рафтани кӯдак равона кунем, кӯдак ба ҳамон самт меравад. Агар мо ан сафҳаи сафедро пур аз гул кунем, гул мешавад. Агар мо сафҳаро пур аз хор кунем, билохира ан сафҳа пур аз хор мешавад. итминон дорем ки насли имрӯзи мо, падару модарони азизи мо ана ин сафҳаи сафедро ки аз рӯзҳои нахустини оиладорӣ қадам мемонанд ба он, муносибат мекунанд ба он, доимо рӯи ана ин сафҳаи сафед гулшукуфон бошад. бинандагони азиз, расидем ба анҷоми барномаи таҳлили фикри шумо. хайр, тан сиҳату хонобод бошед.